ассалому алайкум подписчикони азиз. Умедворам ки ҳама кас сиҳат ва саломати хонаводаи сарбаланд ҳастед. Бародарони азиз, тасмим гирифтем ду сар ғанаҷини беҳтарини карпатиро навор кунем баҳри шумо, то ки шумо тамошо кунед. Бародарони азиз, касоне ки харидоранд харидорӣ кунанд, касоне ки мухлиси моланд тамошо кунанд, лайка бизананд, подписатсия кунед, поделитсия кунед, то ки наворҳои хубу ҷолиб, молҳои хуб пешкаши мо бисёртар шавад. Бародарони навор мо моли рақами 1 тамошо кунед. Бародарони азиз, баҳри ҳамин молҳо як лайка дариқ надорем, моли беҳтарина, иншоалло ки моли ғавс ҳам ҳастад. тамошо кунед. масъалаи аҳлишам беҳад моли аҳлай, ба дараҷаи олиш аҳлай ки як кадом тарафе биқапи синашон намеҷимба. попари хубам дорад, иншоалло халтасинаи хубам дорад. не ки мол ҳоли гусалай бародарам, беҳад молаки ёшай. на шохакошам калтаҳа кан гусалай дандон пандонам барои парстан дандонош дури дуранд, қариб ҳам нест. мол хулоса ки масъалаи ёшиш беҳад ёшай. касе ки харидорӣ кунад, мол кунад, оянда иншоалло ки молаки хуб мешавад, ба тӯлои нағза метиҳанд ҳисоб моло. на ҳама тарафа тамошо кунед. бародарони азиз, бикаш бира батаи сливара ина масъалаи ша тамошо кунед. ша бародарони гардишам ҳамаша бибинед, молаки нағза. бародарони азиз, камтар маълумот метавонед дар бораи каналон. мо ай ҳамаи шумо бародарони азиз миннатдорем, подписчикони азиз ки шумо моро дастгирӣ кардед. дастгирии шумо пешравии кори мо дар моҳлати кӯтоҳ подписчикони мо 1000 нафар гузашт. иншоалло ки ирам як пешравии кори мо худованд ай ҳамаи яки шумо подписчикони азиз худованд розӣ бошад. ҳозир мегзарем ба рақами номеро меорем, навор мекунем. бародарони азиз, лайка бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. ногуфтанам над ки молҳо қарор доранд дар шаҳри бохтар, собиқ ном қурбонтепа. бародарони азиз, рақамои телефони мо 917 38 98 78 дар рақамҳо ватсап имо ҳаст. занг бизанед, харидорӣ кунед. касоне ки қариб ҳастанд ба шаҳри бохтар метавонанд биён дар хона бибинанд, ай пеш баъд харидорӣ кунанд. биё бира мо рақам деша биёр. бародарони азиз, ин ғанаҷини рақами 2 ғанаҷинакам молаки фасонай, ҳарчанд молакҳои карпатам сортошонам сорти хубай, молои фасонакам ғанаҷинакҳои ёшак. масъалаи хӯрдан ҳамашон ба дили пирай. бародарони азиз, бародарони азиз, моло дар якҷоягирам савдо карда мешавад, дар тоқагирам савдо карда мешавад. касоне ки якҷоя бошад бо хубтар беҳтар мешавад. бародарони азиз, занг бизанед, харидорӣ кунед. рақамҳои телефонро гуфтем гузаштем. 917 38 98 78 ватсап имо ҳаст. метавонед ки биёед дар хона бибинед. даставка ай ҳисоби сомонаи канали бохтар сити. бародарони азиз, ройгон, фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. рақами телефонро гуфтем. бародарони азиз, мегзарем дар нархи навои моло. молон бародарони азиз 12000 сомонӣ муомилаи хуб доранд. даставкаш ай ҳисоби канали мо. занг бизанед, харидорӣ кунед то наворҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. ай ҳамаи шумо подписчикони азиз, мо миннат дорем. фақат комментарияро хубша бинависед, фикр ақидотонро бинависед, то ки мо ай ҳамаи фикри шумо бохабар шавем. бародарони азиз, иншоалло ки наворҳои хуби бештар бо бисёртар мешавад. занг бизанед, харидорӣ кунед то наворҳои оянда. худоҳофиз.